ассалому алайкум кадбонувани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи як ғизои хеле бомаза қанот кабоби асалиро пешниҳод мекунам, ки хеле бомаза ҳаст, ғизои солим аст ва аз ҳама муҳим осон ва ташвиши зиёду вақти зиёдро омода карданаш талаб намекунад. умедворам писандатон меояд. ташаккури зиёд. маводи лозим барои қанот кабоб. ба мо аввал худи қанотчаҳои мурғ лозим аст. ман имрӯз қанот кабобро аз инҷо 670 грамм навишта шудааст, аз ҳамин миқдор омода мекунам. албатта дар зери видео барои 1 кило дастурашро менависам. сараввал худи қанотҳоро бурда тоза мешӯем, баъдан ба як зарфе мегирем ва онҳоро намаку адвия мезанем. ман зардчӯба истифода кардам, мурчи сиёҳ, мурчи сурх, филфил, намак ва тухми гаштнич ва акнун 1 қошуқи ғизохӯрӣ асал илова мекунем ва 4-5 қошуқ равғани растанӣ. равғани растанӣ ҳамоне ки шумо дӯст медоред ва ҳамаро хуб илова омехта мекунем ва мегузорем 1 соат дам гирад. баъдан қанотчаҳоро ба лали тафтон мегузорем. лали тафтонро ҳатман коғази равғанӣ, яъне пергаментная бумага дар зераш гузоред. ва акнун қисмати аз ҳама муҳимаш, ҳамон миқдор коғази равғанӣ, яъне пергаментная бумагаро пӯшак мекунем ва онро дар об тар мекунем ва дар рӯи мурғҳо мемонем, дар рӯи қанотчаҳо ва баъдан ба муддати 180 дараҷа 40 дақиқа дар тафтон мегузорем. ин корро кардан ҳатмӣ аст. дастури таҳияи себзаминиро ман қаблан видеоашро гузоштам, метавонед тамошо кунед. инҷо зиёд намегӯям ва себзаминиҳоро ҳам ба тафтон равон мекунем дар ҳарорати 180 дараҷа ба муддати 40 дақиқа. қанотчаҳо ва себзаминиро дар тафтон якҷоя мепазем. қанотчаҳоро дар рафи поёни тафтон мегузорем ва дар рафи дигараш себзаминиро. ҳардуро якҷоя мепазем дар ҳарорати 180 дараҷа 40 дақиқа. баъди 40 дақиқа ки себзаминиҳо пухта шудаанд, онҳоро мегирем ва қанотчаҳоро коғазашро аз рӯяш мегирем ва 5 дақиқаи дигар ё 7 дақиқаи дигар мегузорем ки рӯяш сурх шавад. хуб омода шуданд. нӯшиҷон, ташаккур ки бо ман ҳастед ва то видеои дигар. худованд нигаҳбони мо бо шумо.